видеонаморо сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 130,000 сомон. якум хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Якхонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 33 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 4 ошонага. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 130,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри ваҳдат духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 50 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. духонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9 ошонага. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 285,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Хучанд, 8 микрорайон. якхонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон, магазин, аптека дар наздикиш аст. нархаш 239,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, 104 микрорайон. якхонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 4 ошонага. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 270,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 7 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.